маҳфил бо намоиши филми ишқро оғоз ҳаст анҷом нест оғоз гардид ки он дар бораи ҳаёт ва фаъолияти поягузори маҳфил устоди равоншод Абдуманони Насриддин ва таърихи 18-солаи маҳфили илмию адабии Ганҷи Сухан нақл кард. Сипас роҳбари маҳфил доцент Саидумрон Саидов иштирокчиёнро хайрамақдам гуфта ҳозиринро бо зодрӯзи ду шоири халқии Тоҷикистон Мӯъмин Қаноат ва Лоиқ Шералӣ табрик намуд. ҳоло бо баробари ин маҳфили зебое ки 200-думинаш дар ин кохи маърифати ба номи Лоиқ Шералӣ баргузор гардида истодааст ки мо имрӯз рӯзи мавлуди 80-солагии шоири халқи Тоҷикистон муҳтарам Кароматулло Мирзоевро таҷлил намуда истодаем. ҳоло иҷозат диҳед ман паёми табрикии раиси вилояти Суғд муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба муносибати 80-солагии рӯзи мавлуди устод ба сами шумо расонида бошам. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии Суғд Мирзо Ғуфрон Ғафуров номаи табрикотии раиси вилоятии Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба муносибати 80-думин солгарди Кароматулло Мирзоев қироат кард ва ҳадияи роҳбари вилоятро ба соҳибҷашн супорид. нависандаи халқии Тоҷикистон Кароматулло Мирзоев суханронӣ намуда роҷеъ ба рӯзгори Мӯъмин Қаноат ва Лоиқ Шералӣ нақлҳои ҷолиб кард. дар идомаи маҳфил Фарзона шоири халқии Тоҷикистон, Носир Салимӣ академики Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Абдунаби Сатторзода профессор, доктори илмҳои филология, Зиннатулло Исмоилов раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон, Бахтиёр Ҳамдамов сармуҳарри Минбари халқ, Замира Мансури муовини раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баромад намуда аҳли нишастро бо зодрӯзи шоирони миллат ва маҳфилро бо нишасти 200-думинаш муборакбод намуданд. саҳми арзандае ки суханшиносон барои рушди завқи бадиӣ ва ташаккули тафаккури бадиӣ дорад шумо ба суруд расониди. барои шумоён бори дигар ташаккур мегӯям. мо ҳамаи фарзандон ҳар гоҳи хидмате барои баргузории маҳфил ё адабиёт сухан ҳаст, агар ишорае бошад хидмате аз дасти мо ояд ҳамеша сарфароз хоҳем буд. бори дигар ба ҳамаи шумо зикр гардид ки дар нишастҳои маҳфили Ганҷи Сухан муҳимтарин мавзӯъҳои адабиёт, забон, таърих ва масъалаҳои муҳими сиёсии ҷомеаи муосир мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода мешавад. қайд гардид ки яке аз иқдомҳои наҷиби маҳфили илмию адабии Ганҷи Сухан ки дар солҳои охир бештар бар он таваҷҷӯҳ мешавад, ёдкарди бузургони илму адаби миллати тоҷик ва хидматҳои онон дар рушди фарҳангу тамаддуни мо мебошад. боиси зикр аст ки дар остонаи нишасти 200-думи ҷилди 7-думи Армуғони Ганҷи Сухан дар ҳаҷми 560 саҳифа дар нашриёти Ношир чоп шуд ки дар он мақолаҳои илмӣ 43 нафар муҳаққиқ ва ашъори 32 нафар адиб ҷой дода шудааст. дар идома як қатор иштирокчиёни фаъоли маҳфил бо ифтихорномаву сипосномаҳои раиси вилоят, кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, шӯъбаи Суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд ва донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров барои саҳми арзанда дар тарғибу ташвиқи ғояҳои созанда, баландбардоштани маърифатнокии ҷомеа, таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ сарфароз гардонида шуданд. дар қисмати фарҳангии маҳфил ҳунарпешии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Тошбой Муҳаббатов ва устодони факултети санъати донишгоҳи давлатии Хуҷанд хотири ҳозиринро шод намуданд.